ассалому алайкум бонувони азиз, марҳамат тамошо кунед. Барои шумо боз ҳамон материалое ки ваъда карда будем бо расидкои навш хати меёрумтона. Ҳамон материали пӯлакчадор, материалиш итальянка пласт нестай, глянс ҳам нестай, итальянкай бо рангои нав қати овардам. Шуна ина нигаҳ кун, сабзи шабин чӣ хушрӯакай пойма, сабзи гарини хушрӯакай, ин ранги хаки сида чӣ нигоҳ кунед паҷонема. На пӯлакчадора кан ё намерезан. Пахтаи натурали тозаи тобистон пӯшакай ина сип сиёҳа ина. Нами сиёҳаш инами сип сиёҳи мегум ку. Кадам инда махур шудаги боша, марҳамат муроҷиат кунед. Ин рақамай бола экран буда. WhatsApp дора, доставка то мекунам. Тамом шаҳри ноёи Тоҷикистон доставка ҳаста. На свет электрикаш. Ёка паҷонема. Пӯлакча